Рӯзигул Шукурова таи чанд сол аст ки дар гармхонаҳо ба парвариши лимӯ ва сабзавоту полизиҳо машғул мебошад. Ӯ мегӯяд ки барои аҳли хонавода парвариши сабзавот дар гармхонаҳо манбаи хуби даромад буда, бо истифода аз ин усул буҷаи оилаи худро ғанӣ мегардонанд. дар ҳақиқат ташкили гармхонаҳои хурд дар қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ аз самаранок истифода бурдани ҳар ваҷаб замин аз ҷониби сокинон дарак медиҳад. сокинони ҷамоати деҳоти Дурбат ва Ҳисор солҳои зиёд аст ки ба парвариши меваю сабзавот ва полизиҳо дар гармхонаҳо машғуланд ва аз ин шуғли худ даромади хуб ба даст меоранд. мо дар гармхонаҳо инам зимистонам кор мекунем, мавсимӣ кор мекунем. дар инҷа помидор мекоранд, болгар мекоранд, бодринг мекоранд. мо ҳами маҳсулотҳоро тайёр мекунем. ина помидорҳоро дар айни сабзишан помидорро сабзон десем. чобуқҳои қатороро баровардем. мо мехоҳем ки ҳама вақт маҳсулотҳои нағз ба ҳосил дароянду бозорҳои мамлакатамонро бою ғанӣ гардонем. ҳама вақт кӯшишу ғайрат мекунем ки кори софдилона кунем. ҳама вақт корҳоямонро сари вақт иҷро намоем ва аз пайи кӯшишу ғайрати худ бошем. ба гуфтаи мутахассисон ва деҳқонон парвариши меваҳои ситрусӣ ва сабзавоту полизиҳо дар гармхонаҳо заҳмати зиёдро талаб накунад ҳам нозукиҳои худро дорад. барои хуб парвариш намудан ва фоидаи хуб ба даст овардан пеш аз ҳама ба агротехникаи парвариши зироатҳо аҳамияти махсус бояд зоҳир намоянд. дар ҳудуди шаҳри Ҳисор 8 гектар гармхонаҳо мавҷуд мебошад ки аз он 4 гектараш барои парвариши дарахтони ситрусӣ лимӯ равона шудааст ва 4 гектари он барои киштии сабзавотҳо, аз он ҷумла помидор, бодринг, гашнич, умуман барои дигар намуди сабзавотҳо. ҳоло бошад дар шаҳри Ҳисор дар гармхонаҳо кишт аллакай шудааст. иншоалло моҳои январ февралда ба бозор маҳсулот тайёр шуда ба бозор бароварда мешавад. аллакай дар бозорҳо гашнич сабзавотҳо бароварда шуда истодааст. раёсати кишоварзиши шаҳри Ҳисор ба харҷ медиҳад ки барои таъмини амнияти озуқавории ҳамеша аз пай кӯшиш аст ки барои таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми худро гузорад. кишоварзону иҷоракорон ва сокинони деҳоти шаҳри Ҳисор оқилона истифода намудани ҳар як ваҷаб заминро вазифаи худ ҳисобида бо ин амал мехоҳанд дар фаровонии бозорҳои кишвар саҳмгузор гарданд.